ва мо мебинем одамоне ки пули зиёд кор мекунанд дар онҳо мисли пештара муаммоҳо зиёданд, зеро онҳо чун камбағалон фикр мекунанд. Агар тарзи фикрронии ту чун камбағалон аст, ту ҳамеша дар дунёи моддӣ камбағал мемонӣ. Пул хеле зуд тамом мешавад. Масалан, варзишгарони касбиро гирем. Онҳо миллионҳо доллар кор мекунанд, аз онҳо 65% дар давоми 5 сол банкрот мешаванд. Сабабаш онҳо аз оилаи камбағал ҳастанд. Афсуски ба гуфтаи мистер Липтон, ин ба воситаи ген мегузарад. Ин чизи хеле ҳафтнок аст. Агар шумо инро омӯхта нахоҳед, ман ба шумо ёрӣ расонда наметавонам. ман низ дар ҳаёт муваффақ нашудаам. Ман ба мушкилиҳои иқтисодӣ тоб овардам. Чанд маротиба ҳамроҳонам хиёнат карданд, аммо дар охир ҳамааш хуб. Ман ҳамаи инҳоро паси сар кардам. Тарзи фикрронии ман дигар буд. Одамоне ки аз хато кардан метарсанд, ҳеҷ гоҳ пеш намераванд. Онҳо дунёро хато мефаҳманд.